салом мухлисони беҳтарини дунё. имрӯз дар барнома гап мезанем дар бораи проблемаҳои Барселона, ки меояд ва ки дастаро тарк мекунад. Агар мухлиси Барселона бошӣ, то ҳатман дар канал обуна шав, зеро дар ин ҷо танҳо хабар дар бораи дастаи католонӣ мебарояд. Агар ин видео 1000 лайк гирад, видеои навбатии тез мебарояд. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам, ки сарпарасти видеои мо компанияи 1x мебошад. онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. агар футболро хуб фаҳмӣ ва хоҳӣ ки рӯзи 8 март бозии Барселонаро бо Реал Сосиедад дастгирӣ кунӣ, то ба ссилка комментария буда дар омада бо промокоди BARSATG соҳиби $100 шавед. дастгирии шумо пешравии мо. собиқ ҳамлагари Барселона Ривалдо бозии Лионел Мессиро дар Эл Классико баҳо дод. одатан Лионел Месси кам ҷой дошт. ин бозингарест, ки дар бозии Барса ғолиб омадааст. бинобар он, вақте ки онҳо ба муқобили ӯ хуб муҳофизат мекунад, эҳтимолияти даста барои ҳамлаҳои шадид дар ҳамла хело кам мешавад. ҳоло Месси ягона бозингари Барса аст, ки масъулиятро бо тӯб ба дӯш мегирад. вай зарбаи кадрӣ мезанад ва мекӯшад, ки бозингарони рақибро мувозинат кунад. чунин ба назар мерасад, ки ягон бозингари Барселона ба ӯ кӯмак карда наметавонад. ин чизҳо бозии бозингари аргентиниро мушкилтар мекунад. Барселона бе Луис Суарес бисёр чизҳоро аз даст медиҳад, зеро ба ғайр аз Месси онҳо дигар бозингаре надоранд, ки рақибро тааҷҷуб кунад. бозингари уругваӣ сахт меҳнат мекунад, вай нотарсона аст ва аксар вақт ба муҳофизати рақиб зарар мерасонад. Барселона Суарезро надорад ва набудани ӯ тамоми масъулиятро ба Месси вогузор мекунад. вақте ки онҳо гум мешаванд, ҳама мепурсанд, ки бо Месси чӣ шудааст. агар ягон чизе хато кунад, он ҳамеша ба ҳадафе табдил меояд, ки мухлисон ноумедии худро изҳор мекунанд. аммо ин беадолатӣ аст, гуфт Ривалдо. бале, ман ҳатто ёд дорам, ки бисёр одамон дар комментария менависанд, ки кай Суарес дастаро тар мекунад. аз пушти ӯ ба Гризман дар ҳаят хӯрок нест. акнун ҳозир Гризман бозӣ мекунад, лекин ҳама аллакай фаҳмиданд, ки Суарес ба мисли Месси як қисми Барселона мебошад. набудани ӯ дар Эл Классико дида мешуд. лайк кун агар хоҳӣ, ки бозингари уругваӣ тез соз шавад. мо бошад мегузарем ба хабари дигарӣ. Барселона ба позашиники Валенсия Ферран Торрес ҳавасманд аст. хабар медиҳад Mundo Deportivo. роҳбарияти дастаи каталонӣ барои трансфери бозингари 20 сола 35 миллион евро ҷудо хоҳад кард. шартномаи бозингари ҳайати ҷавонони Испания бо Валенсия то июни соли 2021 мебошад. таомпулияш дар созишнома 100 миллион евро навишта шудааст. ба ғайр аз Барса, ба Торрес Реал, Ювентус ва Боруссия Дортмунд ҳавасманд аст. чунин ба назар мерасад, ки қариб ҳар як рекорди футбол ба Лео Месси тааллуқ дорад. шумораи голҳои ӯ дар 15 мавсимҳои охир ҳаятовар аст. футболбози 32 сола барои Барса 622 гол задааст, ки ин дуюмин натиҷаи беҳтарини ҳамавақта мебошад. танҳо Пеле дар Сантос дар бозиҳои расмӣ 643 гол задааст. Лео бояд 18 голи дигар занад, то ин ки легендаи бразилиро гузарад. Месси метавонад ин корро аллакай дар ин мавсим анҷом диҳад. Тута Спорт хабар медиҳад, ки Бавария ба Самуэл Умтити ҳавасманд аст. дастаи немисӣ тайёр аст, ки барои бозингар 60 миллион евро пардохт намояд. мюнхениҳо мехоҳанд ин трансферро дар тобистон амалӣ созанд. ҳамчунин ба бозингари фаронсавӣ Арсенал ва Манчестер Сити ҳавасманд аст. дар ин сезон дар ҳисоби Умтити 11 бозӣ дар Ла Лига мебошад. аз сабаби травма футболбоз дар бисёр бозиҳои ин мавсим иштирок накард. хайр чӣ дӯстон, Самуэлро сар медиҳем ё ин ки як шанси дигар додан лозим аст. дар боло овоз диҳед. позашиники Наполи Фабиан Руиз метавонад ба зудӣ дастаашро иваз кунад. дар ин бора фавран якчанд нашрияҳои бонуфузи испанӣ хабар медиҳанд. ду рақиби аслии испанӣ ба як футболбоз ҳавасманданд. Барселона аллакай ба бозингар пешниҳоди шартнома кардааст. Кике Сетьен бо нимҳиматгар дар Бетис кор кард ва мехоҳад ӯро як қисми дастаи худ дар Барселона кунад. Реал Мадрид низ ба мубориза барои Руиз ҳамроҳ хоҳад шуд, аммо бо назардошти муносибати хуб байни бозингар ва мураббии Барса, ин трансфер эҳтимол камтар ба назар мерасад. қаблан хабар дошта буд, ки Реал омода аст барои Руиз 70 миллион евро пардохт кунад. дӯстон, шумо дар бораи ин футболбоз чӣ фикр доред? ман бозиҳои Наполиро кам тамошо мекунам, барои ҳамин аз бозиҳои ӯ бохабар нестам. фикри худро дар комментария нависед. ба хиёлам тобистон Барселона тамоман дигар мешавад. Иван Ракитич метавонад тобистон ба Атлетико Мадрид гузарад. бозигари 31 солаи хорват аллакай дар бораи шартномаи шахсии худ бо Атлетико маслиҳат кардааст. тибқи маълумоти Марка 20 феврал Ракитич бо агенти худ вохӯрдааст барои ҳавасмандӣ аз тарафи дастаи мадридӣ.
нияти Хавбек дар Ла Лига мондан аст. Оилаи ӯ аллакай дар Мадрид хона кофта истодааст. Акнун Атлетико бояд дар бораи нархи трансфер бо Барселона маслиҳат кунад. Хотиррасон мекунам ки шартномаи Ракитиш бо дастаи Каталони то июни соли 2021 мебошад. Рӯзноманигорони Mundo Deportivo дар бораи нақшаҳои ояндаи Барселона маълумоти муҳим мубодила карданд. Клуб метавонад писари легендаи Барселона Йохан Кройфро директори навбатии варзишӣ таъин кунад. ҳоло Кройф ҳамчун сармураббии тими миллии Эквадор кор мекунад. вазифаи асосии ӯ ба даст овардани ҷоми ҷаҳон дар соли 2022 мебошад ва бозии аввали интихобӣ бо Аргентина 26 март таъин шудааст. Сомона қайд мекунад ки Кройф метавонад пас аз ба итмом расидани Копа Америка ба Барселона ҳамроҳ шавад, агар он вақт даста аллакай Хавиро сармураббии он таъин карда бошад. Жорди Эрика Бидалро ивоз хоҳад кард. Mundo Deportivo боз қайд мекунад ки Кройф як қарордоди махсус дорад ки ба ӯ имкон медиҳад ки дар вақти дилхоҳ ба Барселона биравад. дӯстон, ба ҳамин тамом. боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.